дар деҳоти ба номи миралӣ муҳаммадалиёви ноявусе бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ барои боз ҳам беҳтар кардани вазъи инфраструктураи деҳот, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва мусоидат ба пешрафти вазъи иқтисодию иҷтимоӣ дар доираи корҳои омодагӣ ба истиқболи ин саҳнаи тарихӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ иншоотҳои зиёди таъиноти гуногун, роҳҳои маҳаллӣ ва якчанд пул таъмиру азнавсозӣ карда шуданд. бахшида ба 35-солагии استقلالیت جمهوری تاجیکستان در حدود جماعت مللی محمد علی 43 تا انشاءات ها به نقشه گرفته شده بود. از همین 43 تا انشاءات تا امروز 15 تا انشاءاتی که خدمت رسانی معیشی، 3 تا پل از حساب صاحبکاران دهه سیلبور، خوشایف اسمانقل، یکی از آموزگاری بهترین همین دهه سیلبور قیم و قوت، یکی از شخصان صاحبکاری بهترین دهه سیلبور حکیموف حکمت الله، همین مبلغی که برای رفتن حج عمره یا که حج فریضه جمع کرده بودن، آنها به حج عمره نرفتن، حج فریضه نرفتن، همین مبلغ جمع کردگیشون به همین دهه برای آبادانی دهه، برای ساختن پل صرف نمودن. دیگر انشاءات‌های باقی مانده تا 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان ساخته و استفاده داده می شود. дар доираи истиқболи ҷашнҳои давлатӣ 35-солагии истиқлолият дар маркази ҷамоат боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи миралӣ муҳаммадалиёв дар диҳаҳои селбур, аррал, тозқалъа ва маркази ҷамоат бо ташаббуси соҳибкорони ватанӣ марказҳои савдо, нуқтаҳои фурӯши маҳсулотҳои сохтмонӣ сохта ба истифода дода шудааст, ки бо бунёди ин иншоотҳо зиёда аз 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. 3 нафар сокини диҳаи селбури амин ҷамоат аз ҳисоби пасандози маош ва нафақаашон ки мақсади сафари ҳаҷ доштанду ба ҳаҷ нарафтанд, дар диҳа як пули мошингузар ва пули одамгузар сохта ба истифода супурданд, ки мушкили сокинонро хеле осон гардониданд. ман мақсад доштам ки ҳаҷ равам, ҳаҷ нарафтаму хостам ки ҳамин диҳада ҳамин кӯприк лозим буд, амира аз ҳисоби маблағи ҷамъ кардагим сохта ба истифода додам. оянда бо мақсад дорем ки сами худро ба ҳамин деҳа гузорам. бахшида ба истиқболи саҳнаҳои тарихӣ дар қаламрави деҳоти миралӣ муҳаммадалиёв сохтмони муассисаҳои тандурустӣ, маориф ва фарҳанг бо маром идома дорад. сокинони ҷамоати деҳоти ба номи миралӣ муҳаммадалиёви ноявусе ин ҳама ободкориҳоро аз истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ, сиёсати созандаи бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ карда, ҳадафи асосӣ бо дастовизҳои арзанда истиқбол кардани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ мебошад. Назир Маззафаров, Азизо Саидов барои барнома ахбор аз ноҳияи восеъ.